салом, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамаи шумо сеҳат саломат ҳастед. имрӯза навори мо аз магазин сар мешавад. ҳамроҳи кӯдакҳо хостем ба магазин равем. магазини одежда. барои кӯдакам анҷом гирифтам ва хостам ки камтар бошад ҳам барои шумо сиёмка кунам дӯстон. 599 рубл ду штукаш. качестваш беҳад нағз аст. донаш 500 рубл буд, скидка шудааст дӯстон. ҳар намуд рангҳо дорад. инаш сурх, инаш ваини. ана дӯстони ман, акнун мо ба хона омадем. магазини продукта даромадем. камтар барои кӯдакҳо ширинӣ харидем дӯстон. як ҳафта дар каналам видео набуд, влог набуд. раҳмат ки дар комментариҳо навистен, мепурсен. аз ҳар яки шумоён миннат дорам дӯстонам. ин буд имрӯза камтар хариди мо. барои ифтор дастархон накриват кардам. дар ин дек угро кардам камтарак. угроҳои мо тайёр шуд. акнун қатиқ меандозам. раҳмат ки дӯстонам то охири видео бо мо будед. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. худованд ёру мададкоратон.